коҳиши нархи меваву сабзавот ки ҳоло дар бозорҳои шаҳр фаровонанд сокинони шаҳрро то ҷойи хушҳол кардааст. нархи 1 килограмм зардолу ки соли пеш дар ин мавсим 25 сомонӣ арзиш дошт, имсол онро бо нархи аз 15 то 8 сомон харидан имкон дорад. Мақсад ҳамаш тоҷикӣ хидмон табиӣ нисбат ба ҳар сола имсол нарх навош арзонтара мақсад. сабаби коҳиши нархро тоҷирон дар баста будани марзҳо ва маҳдудият дар содироти меваю сабзавоти мавсимӣ арзёбӣ мекунанд. солҳои гузашта ба дигар шаҳрҳо вай мекарданд, мевоя тақсим мекарданд. Ин сол фақат тоҷикистони мо худшон истеъмол кардастанд. аммо онҳое ҳам ҳастанд ки мегӯянд бо вуҷуди нисбатан поин рафтани нарх ҳамоно шароити харидории меваи дилхоҳашонро надоранд. дар шароити имрӯзаи тоҷикистон аллакай бояд ки ин нарх набошад. сокинон мегӯянд махсусан дар шароити пандемия ки табибон хӯрдани меваҳои тару тозаро тавсия медиҳанд, нархи онҳо бояд арзон бошад. назар ба вай гӯяд агар ки мисоле хел нест бозор бе хел гап нест, бозор худо ба шукр фаровони бозор тамоми чи ҳаст, не ки нарх камтар боло рафтагӣ. фаровонии меваю сабзавот дар бозорҳои Душанбе дар ҳолест ки 2 моҳ қабл нархи картошка ки мардум аз он нони дуюм ҳам ном мебаранд якбора боло рафта буд. 1 кило картошка дар бозорҳои Душанбе аз 8 то 10 сомонӣ арзиш дошт ки дар муқоиса ба давраи соли гузашта 3 маротиба гаронтар буд. деҳқоно коридан маҳсулот фаровона ёзӣ ҳамаи ҷо ҳаст, серчиай арзонтарай. дар ҳамин ҳол баъзе аз деҳқонҳо аз чанд маротиб поин рафтани нархи ҳосили худ шикоят мекунанд. ба гуфтаи онҳо агар солҳои қаблӣ ҳосили сабзавотро ба Русия содир мекарданд, ҳоло тоҷирони умдахари дохилӣ маҳсулотро аз кишоварзон харида ба вилояти суғд интиқол медиҳанд. аз ин хотир маҷбуранд бо қиматҳои поён маҳсулоташонро фурӯшанд. дар шароити пандемия ки марзҳо баста аст, коршиносон мегӯянд фаровонии бозори меваю нархи начандон гарони онҳо хоси дигар ҳамсоякишварҳо низ шудааст.